ассалому алайкум дӯстон. Рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ овозаи амнистия барои муҳоҷирон рафта истодааст. Он муҳоҷироне ки кору фаъолият дар ҳудуди Русия дорану запрет ё депортатсия шудагӣ ҳастанд. Ин ҳама ба шумо мерасонам ки то ҳол ин фақат овоза аст. ҳатто раиси федератсияи муҳоҷират Кажевников дар ин бора гуфта гузаштагӣ буд ки амнистия мешавад, лекин ягон далелро ман надидам дар ягон ҷо ки дар он ҷо гуфта бошад ки аз тарафи мисол вазорати корҳои дохилии Русия ки амнистия дар ҳақиқат шуда мегузарад. Лекин овозаҳош хеле бисёр рафта истоданд, шояд ки шавад. Ман умед дорам, аз 50% зиёдтар умед дорам ки мешаванд, зеро ки накардаам намешавад. Аз як ҷиҳати дигар фикр карда одам барояд, аз як ҷиҳат мекунанд амнистия гуфта истодан, баъзе овоза паҳн карда истодан, аз ҷиҳати дигар охи ҳамин шаҳрвандони хусусан Тоҷикистону Қирғизистонро қариб ки ҳар рӯз ба дарға карда истодан аз ҳудуди Русия. Яке ба дигаре ин мисол зиддият дорад, як овозаҳо ва он корҳое ки карда истодан. ба ҳар ҳол агар шумо ягон запрет дошта бошед, депортатсия дошта бошед, фикр мекунам ки то охирҳои сентябр камтар сабр кунед, шояд ки дар ҳақиқат амнистия шавад, зеро ки Кажевников ҳам хеле ба ӯ мерасонанд, ба ӯ расонда меистанд, аз ҳукумат, аз дуруни ҳукумат расонда меистанд ва аз пеши худ ягон чизе фикр намекунам ки гуфта мегузарад. ба дасти ҳар хел мисол қалобо нағалтед ки яке агар амнистия рост бурояд, қалобо аз дасти шумо пулро гиранду ва гӯянд ки ба қавле онҳо, махз онҳо ҳамун запрети шуморо кушоданд ё ки депортатсияи шуморо кушоданд. барои ҳамин овоза албатта мегӯям як бор дига ҳолек далел нест, далели қатъие вуҷуд надорад. агар яке пайдо шавад, худо насиб карда бошам, ягон далелҳое ки дар ҳақиқат гуфта мешавад дар шабакаҳои иҷтимоӣ худи вазорати корҳои дохилӣ гуфта шавад, агар ман ҳатман ба шумо хоҳам расонд. боқӣ дар амони худо бошед. худоҳофиз.